аз тирезаи хона манзараи испечак ва зарафшонро дида мешавад. худи хонаам дар ошонаи паст ҷойгир аст. ассалому алайкум. хонаи фурӯши имрӯзамон дар кӯчаи испечак ҷойгир мебошад. аз ин тараф масҷиди мехкалон 112, дар инҷо мактаби ҳотампеве ва дар инҷо бошад бозорчаи зарафшон. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, дувори бино ва ин бошад подъезд. марҳамат худи хонаи фурӯшӣ бо таъмири зебо таъмин мебошад. ин даромадгоҳи хона, ҳаммом, ҳоҷатхона, якум ҳуҷра, ошхона, дуюм ҳуҷра. аз ҳоҷатхонаву ҳаммом шурӯъ мекунем. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 59 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамаш меистад. дӯстони азиз, хона дар ноҳияи сино дар кӯчаи испечак ҷойгир мебошад. рӯ барои мактаби ҳотампеве. дар наздикии хона якчандта мактабҳо, буғчои кӯдакона, масҷид, бозорчаи зарафшон, маркази тиббии шаҳрии рақами 14 ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. хулас минтақаи хуб аст. нархи хона бошад 700 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотир расон мекунем ки канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама барои реклама ба рақамҳои 927 1455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз,